Бо диққат бошед, ба тарафи мо меояд. Худоё! Деҳҷади нобакор, парон онҳоро, зудтар парон! Алло, алло, Наҷиб сардор ба мо ҳамла карданд. Чиҳо мегӯӣ, дар куҷо? Дар роҳи Кемербургоҳ. Тезтар биёед, ду нафарамон мурданд. Чӣ шуд, сардорам? Дарҳол баромадан дар кор. Мошине ки Маликаро мебурд, ба он ҳамла карданд. Чӣ? Шумо бароед, Малика хонум, шумо бароед. Ниҳоят ба мақсад расидӣ, Малика. Дар ҷаҳаннам вомехӯрем, бикас. Аввал ту рафтӣ, барои ман ҳам ҷой бигир. Ҷаноб, ҳоло полисҳо инҷо мешаванд, беҳтараш аз инҷо равем. Майлаш. Малика мурда аст? Сардорам, ба кӣ занг мезанед? Ба Йигит хабар додан лозим. Лабай, сардорам. Ба ту хабари нохуше дорам. Малика. Чӣ шудааст ба Малика? Вақте ки ба маҳкама мерафтанд, ба чоҳ афтиданд. Ин чӣ ҷои нохуше дорад, сардорам? Малика зани расмии туст. Фикр кардам, ки шояд донистанат лозим. Ҷои фикру нигаронӣ ҳам нест, сардорам. Ӯ барои ман дигар вуҷуд надорад. Йигит, чӣ шуд? Йигит, туро мегӯям. Наҷиб сардор чӣ гуфт? Ҳеҷ чиз, чизи муҳим набуд. Кисагорро ёфта тавонистӣ? Ҳамаи атрофро аз назар гузарондем, пайдо накардем. Ба гумонам ӯро аз инҷо дур бурданд. Ту хуб ҳастӣ? Бад не, хубам. Зуд бошед, зуд бошед, зудтар. Бо диққат, бо диққат, оҳиста, оҳистатар. Тамом, майлаш. Бо диққаттар бошед. Бале, бардор. Вазъи ҳолаш чӣ хел аст? Захм бардоштааст. Зуд ба беморхона бурдан лозим. Полисҳо чӣ? Ҳамаашон шаҳид шуданд. Мемду, ту дар ин ҷо ист, ман ба беморхона меравам. Майлаш, сардорам. Акай Наҷиб. Хомӯш бош, Малика. Ҳарф назан. Ба беморхона меравем. Акай Наҷиб, бигӯед ман мемирам. Иншоалло наҷот меёбӣ. Ман хеле хато кардам. Шумо аз ман нафрат доред. Бубахшед. Бубахшед, илтимос. Пушаймонам. Аз корҳое кардам пушаймонам. Малика, худатро маҷбур накун. Ба Йигит хабар додед? Ба фикрам ки ту хабари баде шунидӣ. Барои ҳамин гуфтан намехоҳӣ. Ба Малика суиқасд кардаанд. Яъне мурдааст? Намедонам. Ту меравӣ? Намедонам. Кӣ ҳамла кардааст? Инашро ҳам намедонам. Агар хоҳӣ ҳамроҳ равем. Ҳаққаш ҳамин буд. Ба куҷо меравӣ? Намедонам. Акай Наҷиб, мехоҳам Йигитро бинам. Илтимос. Вақте ки хуб шудӣ мебинӣ. Ман сиҳат намешавам. Кас мурданашро мефаҳмидааст. Ба ӯ занг занед. Илтимос. Майлаш, занг мезанам. Боз чӣ шуд, сардорам? Ҳоло бо Малика ба беморхона меравем. Ба беморхонаи давлати Умрония. Чӣ хел? Ҳолаш хуб аст? Як чиз. Вазнин аст? Бале, бисёр ҳам вазнин. Йигит туро дидан мехоҳад. Тасаввур кунад ки ман дар он ҷоям. Ӯ меояд. Меояд. Нигарон набош. Чӣ кор кардед? Аз Малика халос шудед? Мурда рафт. Аҳа. Аз ин духтар халос шуданамон бисёр хуб шуд. Сагор чӣ хел? Кай ба худ меояд? Имшаб ё ин ки пагоҳ саҳар? Маро мешунавад? Бале, аммо ҷавоб дода наметавонанд. Ҷаноб, агар маро шунавед, як хабари хуш дорам. Ҳангоме ки ба маҳкама мебурданд, ӯро низ кардем. Аз Малика тамоман халос шудем. Мо бозгашти шуморо интизорем. Ин хабар ӯро зудтар сиҳат мекунад. Бо ин тамом не. Хабари марги ӯро ба Йигит мерасонам. Ана ин хабар ӯро тезтар ба по мехезонад. Тезтар, тезтар, роҷинам, фароред, фароред, тезтар. Тезтар. Диққат бошед. Зудтар. Фаровардем, Зудтар гиред, бачаҳо. Оҳиста, оҳиста, тезтар. Дарҳол ҷарроҳиро омода созед. Хонумро ҷарроҳӣ кардан лозим. Зудтар дароред. Илтимос, роҳ диҳед гузарем. Йигит. Зудтар гуфтам, зудтар охир. Аз наздам дур нашав. Илтимос. Метарсам. Канӣ, зуд бошед, зудтар. Маро бубахш, Йигит. Илтиҷо мекунам, бубахш. Ором бош. Шумо инҷо истед. Хуб шудааст. Истед. Ман зинда намемонам. Ба шумо гап задан мумкин нест. Дар назди ту гунаҳгорам. Хеле хато кардам. Пушаймонам Йигит, пушаймонам. Чаро ин тавр кардӣ, Малика? Барои чӣ? Пушаймонам. Медонам ки пушаймонӣ суд надорад. Дастамро сар надеҳ. Илтиҷо мекунам. Дастамро сар надеҳ. Маро бубахш, Йигит. Йигит, ман туро дӯст медорам. Бемор ҷон дод. Ҳамдардии моро қабул фармоед. Чӣ шуд, сардорам? Малика чӣ хел? Ӯ рафт. Худованд хатоҳояшро бубахшад. Йигит, ба куҷо? Чӣ қадар азоб кашид ин одам, сардорам. Чӣ амале ки накунӣ, хайр ҳам шар ҳам аз ҷониби Худованд аст. Сабр. Аз дарду балои Малика халос шудем, аммо аз балои бузурги Йигит на. Асос бо ӯ чӣ кор кунем? Як назар кунед, ҷаноби моро ба кадом аҳвол гирифтор карданд. Нигарон нашав, Миник. Акнун навбати Йигит омадааст. Бо ӯ чунон мекунем ки аз зиндагиаш пушаймон шавад. Беҷад, бо ман биё. Як дақиқа, Пекас. Якчанд амалиёт моро интизор аст. Беист ба мо ҳамла мекунанд. Якто якто одамҳои моро дастгир мекунанд. Хубтараш он ки алҳол масъалаи Йигитро ба таъхир гузорем. Ҳозир ту нагуфта будӣ ки бо Йигит чӣ бояд кунӣ? Мефаҳмам, аммо ӯ аз масъалаҳои даъвои мо муҳимтар нест. Муҳим будани чиро ту ба ман ёд надеҳ. Рафиқон, ором бошед. Барои чӣ бо як тир ду нишон назанем? Масалан, чӣ хел? Гӯш кун. Агар як гурӯҳи террористӣ дар дидбонгоҳ бомба гузорад ва ин бомба таркад, инсонҳои бегуноҳ муранд, чӣ мешавад? Дар дидбонгоҳ? Не, дар наздикиҳояш. Олиҷаноб мешавад. Ана террор ба шаҳр ташриф овард. Агар ба Йигит хабар диҳам ки дар як ҷой бомба гузоштам, омада таслим нашавӣ, пас чӣ мешавад? Фаҳмидам, ин хеле ҷолиб аст. Йигит барои наҷоти инсонҳои бегуноҳ давида давида меояд. Илова бар ин, бояд ҳамаи воситаҳои ахбор бовар кунанд ки бомбаро гурӯҳи террористӣ гузоштааст. Мисли гуфтаи ту мешавад. Ба онҳо мегӯем ки ин амалиётро қабул кунанд. Ҳамин хел не? Чӣ хеле ки мехоҳед, ҷаноб. Агар Йигит таслим нашавад чӣ? То таслим шуданаш бомбаҳоро дар дигар ҷой метарконем. Масалан, дар боғчаи кӯдаконаи Малика метарконем. Олиҷаноб мешавад. Фотеҳ ҳам дар он ҷост. Насли мард Ивенро решакан карда мепартоем. Фарз кардем ки бомбаҳо таркид. Ҳама ҷой аз хун пур шуд. Бисёр инсонҳои бегуноҳ азоб кашида ҷон доданд. Баъд баъд чӣ? Чӣ хел мешавад? Ин фурсатро аз даст набояд дод. Аз ҳаммаслакони пешинам як дӯст бо номи Илдирай дорам. Аввал ба назди ӯ меравам. Ба ӯ мегӯям ки ин курдон аз ҳад гузарондам. Аз ҷои асосияш медорам. Ӯ ба суханони ватан ду тақсим шуда истодааст, тоқат намекунад. Каме пул диҳам, кор ҳал мешавад. Дар кӯчаву хиёбонҳо баҳона мекунанд ки курдҳо ягон амали ноҷоро анҷом медиҳанд. Агар дастгир шавад, барои пул ин корро кардам гӯяд. Кардан гиранд. Ба манфиати мост. Мефаҳманд, ки ин корро мо кардем ва ҳамаи амалиётҳоро ба дӯши мо мезананд. Фаҳманд, ки мо то ҳол намурдаем, зиндаем ва пурқувватем. Дар зери дидбонгоҳ бомба. Рӯзномаҳоро хоҳем дид, ки чӣ нашр мекарда бошанд. Полис хоб аст магар? Дар зери дидбонгоҳ бомба. Бегуноҳон ба қатл расиданд. Ҳукумат чора надорад. Ҳукумат чора надорад. Шер бар ин сарбозон дорем. Боз протокол мешавад, ҳамааш қонунӣ мешавад. Бузург ҳастӣ, Пикас. Оли ҷаноб, туро писархонди писагор эълон мекунам. Кани деҳон дасти зебоятро бӯса кунам. Кани деҳон дасти зебоятро бӯса кунам. Ман ин дидбонгоҳро медонам. Пас вақтро нагузаронем. Хело буд ором будем. Амал кардан лозим. Омин. Гуфтаат ро иҷро кардам, падар. Маликаро накуштам, ба дасти қонун супурдам. Вале оқибат чӣ шуд медонӣ? Се полисро ҳам куштам, падар. Бидон, оқибати кор хуб нашуд, падар. Ман акнун роҳи дигарро пеш мегирам. Бубахш, ки васияти туро иҷро карда наметавонам. Фикр мекунам, ки ҳамин роҳи андешидаам роҳи дуруст аст. Дар синни 17-солагӣ намозхон шуда, баъд гурӯҳи террористӣ созмон дода, ба сари ҷамъият чӣ балоҳое оварданд, киҳо буданд. Дар аввал ҳайрон мешудам, ки чӣ гуна шахси намозхон ба ин корҳо даст мезанад. Баъд фаҳмидам, ки намозу дину шариат барои ин тоифа доми тазвир будааст, ки одамонро тавассути мактаби ғайрирасмии Эркинконду гумроҳ мекарданд. Сардори онҳо ба донишгоҳ дохил гашта инқилоб чӣ шуд? Дар байни донишҷӯён фитнаву иғво меангехт. Баъди ҳодисаҳои нохуши донишгоҳ ҳабс шуда, аз гурӯҳ хориҷ шуд, вале боз ҳам ӯро бахшиданду аз нав ба донишгоҳ қабул карданд. Дигар рафиқонаш ҷазо мегирифтанду ӯ ҳамеша аз об хушк мебаромад. Вазифадор буд, ки шахсони навро гумроҳ сохта аз роҳи нек баргардонад ва бо амалҳои террористӣ сулҳу осоиши ватанро халалдор созад. Бо ин роҳ ҳамаи рақибони худро як як аз байн бурд. Ҳамин тавр дар мақомоти роҳбарӣ танҳо писари Эркинконду, пешво ва чанде аз ҳамдастонашон боқӣ монданд ва халос. Дар ҳоле ки бояд сардори гурӯҳ аз ҷониби полис ҳабс мешуд, гумоштаи махфии ӯро халос карда, як мансабдори мақоми баланд ӯро ба хориҷа гурезонд. Дар мурофиа писари Эркинконду амалҳои махфию ҷиноятҳои содир кардаи худро иқрор карда буд. Шахсони номаълуме фитаи навори мурофиаро нобуд карданд. Баъди 4 соли инқилоб дар ватанамон бо дасисаи ин қувваҳои террористии сиёҳкор ва дастгирии хоҷагони хориҷиашон нооромӣ ва хунрезиҳо шиддат гирифтанд. Ҷавони 17-солае бо тазвиру фиреб дар ниқоби намозхон чун саги вафодори Эркинконду чӣ қадар ваҳшонияту ҷиноятҳои хунинӣ содир кард. Ҳодисаи бо Мендерес рух дода бо дасти як донишҷӯи инқилобчӣ Кая Миник бо тахаллуси Каинчо бо супориши як мансабдори боломақом ва назорати шахсии пешвои гурӯҳ амалӣ шуд. Пешворо даҳҳо ҷосусону ҷондорони мусаллаҳ ҳимоят мекарданд. Бо ҷонсупорӣ ва хидмати ин сагони вафодор ду сӯи қасди мо алайҳи пешво бенатиҷа анҷом ёфт. Барои сӯи қасди охирин як тонна маводи таркандаро истифода намуда итминон доштем, ки ниҳоят ватанро аз ин бало, аз ин ҳайвони хунхор наҷот медиҳем. Баъди ним соати таркиш шодиҳои моро телефони ногаҳонӣ ва садои нохуши пешвои гурӯҳ барбод дод. Кая, Миник ва дигар сагони бӯйгир мусоидат карданд, ки пешво ба ҷои ҳодиса дертар рафта буд. То ҳол ба ивази подоши баланд сагони вафодораш ҷони ӯро аз хатар наҷот дод. Ҳамаамон падари туро бисёр ёд мекунем. Аз куҷо донистӣ, ки ман дар ин ҷоям? Дилам гувоҳӣ дод, ки хез рафтанат дар кор. Ба хайр аст? Он қадар хабари хуб нест. Ана дидбонгоҳи гуфтагиям. Бисёр хуб. Бомбаро дар куҷо мегузорӣ? Дар рӯбарӯяш толори расомӣ аст. Мактабачагон як ҳайкал гузоштаанд. Ҳамон ҷо маъқул аст? Қабул дорам. Ҳангоми дар дарун будани кӯдакон бомба бояд таркад. Албатта, дар пеши чашми полисон. Баъд аз он на йигит мемонад, на Наҷиб ва на амният. Ин бенамуд кист? Афташ ба дарандаи хунхоре монанд аст. Номаш Беҳҷат, террористе, ки барои Эркенконду кор мекунад. Ғайр аз сардорони гурӯҳи террористон дигар ягон кас намедонад, ки ӯ дар Эркенконду кор мекунад. Охирин маротиба дар Рашидия як амалиёти террористиро анҷом дод. Ҳоло бошад, ҳадафаш Истанбул аст. Расил, ҳафт сарбози моро ин бешараф ба шаҳодат расонда. Пас бо ӯ чӣ бояд кард, акаи Собит? Ӯро ба ҷаҳаннам мефиристем. Гӯрондан лозим. Бале, гӯрондан. Боз чӣ шуд, сардорам? Йигит, маро гӯш кун. Барои ҷанозаи Малика. Боз чӣ хел ҷаноза, сардорам? Мурдаашам моро ором намегузорад. Ягона хеши қонунияш ту мебошӣ, шавҳараш аст. Хайр, ба ман чӣ, сардорам? Бигзор ӯро дар мазори бесоҳибон гӯронанд. Ин хел накун, йигит, моро намезебад. Мурда рафт, ҳамаамон мемурем, бояд бо раҳм бошем. Сардорам, Малика магар ба мо раҳме дошт? А, раҳме дошт? Не. Чӣ гуфт сардорам? Ча мегуфт? Мегӯяд, ки ба ман чӣ? Рост мегӯяд. Баъд аз ин қадар ҳодиса. То шавҳараш наояд, ҷасадро намедиҳем. Чӣ шуд, Наҷиб? Малика аз ҷарроҳӣ баромад? Ӯ ҳатто надаромада буд. Чӣ хел? Мутаассифона, ӯ мурд. Худо гуноҳҳояшро бубахшад. Омин. Боварии одам намеояд. Кош ки оқибаташ ин хел намешуд. Хайр, чӣ кор кунем? Дигар чорае набуд. Рано, падарат меояд. Иншоалло, ки ба хайр аст. Як маҳкумро ҳифз карда натавонистед. Дар таҳти назорати шумо буд. Оғои додситон, ман тадбири худро гирифта будам. А, ҳамин хел. Пас барои чӣ маҳкум мурдааст? Барои чӣ мурдааст? Пас чаро шумо исрор кардед, ки маҳкумро ба сари суд бароред, оғои додситон? Шояд ягон гапро медонистед. Ин худаш чӣ гап? Ту чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Боз маро туҳмат карданӣ ҳастӣ, а? Ҳамаи корро алайҳи маҳкумон шумо мекунед. Таҳдид, шантаж, сӯиқасд, ҳамаш кори шумост. Ту хомӯш шав, бо ту коре надорам. Ман аз пайи ин кор мешавам, Наҷиб сардор. Ту дар ин кор гунаҳкорӣ. Аз паяш шояд ман ҳам аз паяш мешавам, муҳтарам додситон. Ман ҳайронам, ки чаро шумо ин қадар исрор кардед, ки ӯро ба сари суд барем. Маълум аст, ки муҳтарам додситон чизе медонад. Ташкилоти амниятӣ чӣ қадар оҷиз буданашро ҳама хоҳад дид. Ту тамом шудӣ, Наҷиб. Фаҳмидӣ маро? Тамом шудӣ. Рафтем. Вай чӣ мегӯяд? Мисли ҳамеша афсона мегӯяд. Аҳамият надиҳед. Шумо ҳам, сардорам. Набояд ки беаҳамиятӣ кунем. Ин маротиба чӣ нияте доранд онҳо? Муҳтарам бинандагон, ҳар рӯз оиди Эркинконду хабарҳои нав меояд. Ҳамлаи террористие, ки бо сарбозон шуда буд, боз як ҳамлаи дигар ба маҳкум Маликаи Сойлу карданд, дар ҳоле ки аз мақомоти амнияти муҳофизон буданд ва дар маркази шаҳри ин суиқасд амалӣ гардид. Пас аз ин амал саволҳои зиёде ба миён хоҳад омад. Барои посухи ин саволҳо шахси машҳур дар меҳмонии мо инсонҳои дурӯя ин қадар бисёр буданд. Муҳтарам профессор Кая Миник меҳмони мо мебошад. Кая Миник, чӣ гуфтаниҳо доред? Чӣ гӯям? Ҳама чиз аён аст. Ҳамаш кори полис аст. Маҳкумҳоро низ полис ҷамъ кардагӣ, баъд дар муҳофизати онҳо оҷиз мемонад. Аз тариқи телевизион гуфтан хуб нест, аммо мегӯянд, ки гург чӯпон шудааст. Мегӯянд, ки гурӯҳи террористон ба шаҳр даромаданд. Ба фикри шумо, мақомоти амният тадбире андешидааст? Аз куҷо мегиранд? Аз куҷо? Инро бинам. Амният нӯки бинии онҳоро дида наметавонад. Пас чӣ бояд кард? Халқ ҳоло дар хавфу хатар аст. Ин масъаларо на сиёсатмадорон ҳал карда метавонанд ва на мансабдорон. Кӣ ҳал карда метавонад? Суроға маълум, ҳамаш маълум аст. Дафшар раве, ин профессорро нобуд кардан дар кор. Ин ҳам як дурӯя аст. Эй, ин дурӯяҳо дар телевизион баромада худашонро одами хуб нишон медиҳанду, лекин хуни халқро мемаканд. Ба мо бар ин бечораҳо ақл ёд медиҳанд. Ин ҳам мамлакат шуда? Кист дар он ҷо? Чӣ гап аст? Эй, мошинро ба оғӯш нагир. Ин мошини мудири ман аст. Эй, ҳозир ман ба ту нишон медиҳам. Э, мудирам шумоед? Чӣ шуд, Хайрӣ? Дар инҷо ягон харгӯши модаро интизор будӣ? Чаро ин мошинро насупурдӣ, а? Чаро насупурдӣ? Муҳтарам мудир, мошин хеле қимат аст. Ин мошинро ба касе намедиҳам, мудирам. Охир ин мошини хуб аст, ҳайф мешавад, ба худо. Хайрӣ, ин мошинро пагоҳ бурда месупорӣ, фаҳмидӣ? Майлаш, мудирам, пулашро оварда ба шумо медиҳам. Чӣ хел пул? Пагоҳ бурда фурӯхта меоям. Зуд ба толори фурӯши мошинҳо бурдан лозим. Ман мегӯям, ки ба ман танҳо 20 фоизаш бас аст. Хайрӣ, Хайрӣ! Хуб, майлаш, 15 фоиз. Ҳозир, Хайрӣ. Майлаш, майлаш, охир мудирам, асабӣ нашавед. Як хона харем, як мошинаи либосшӯӣ, як то дегу табақшӯӣ бисёр хуб мешавад. Хайрӣ, агар ҳозир ман сари туро ба мошинаи ҷомашӯӣ андозам, чӣ мешавад, а? Йигит баромад ба майдон, дар дасташ гурзи гарон. Хайрӣ, ту чӣ хел инсон, а? Каме пеш инро аз телевизион шунидам. Янгаи Малика дар ҳақиқат ҳайф шуданд. Хайрӣ, дар ин мавзӯъ дигар гап назан, хоҳиш мекунам. Дигар гап назан, фаҳмидӣ? Маҳз аз ин мавзӯъ гурехта ба инҷо омадам. Аз куҷо донам, ака? Шумо ӯро дӯст медоштед, бешӯхӣ дӯст медоштед. Малика мегуфтед, чашмонатон медурахшид. Ё дурӯғ? Дурӯғ будааст, бачаҷон, дурӯғ. Ҷавоб диҳед охир, мудирам. Ман дӯконро маҳкам кардам, Хайрӣ. Вақте кори ман тамом шуд, фаҳмидӣ? Студияи Ҳамсадо тақдим мекунад таваҷҷӯҳ бо ду ҳарфи ҷ, ҷоиза ва ҷиҳод. Ҳаҷвнигарони тоҷик аз қабили Ғарибшо компания, Қандинкамон, Шакарханд, Очаи Зика ва Бика, Кайфулло ва Мастулло, Арабшо компания, ҳамчунин гурӯҳи маҳфилоро дар навъҳои тақлид, суруду саҳнаҳои ҳаҷвӣ ва монолог барои калиди вазн 2107 23 май соати 17 дар толори Кохи Борбад рақобат мекунанд. Дар меҳмонӣ сарояндаҳо низ даъват шуданд. Ғолиб ё соҳиби мошинро мухлисону тамошобинон тариқи овоздиҳии СМС дар ҷараёни озмун муайян мекунанд. Илова бар ин мухлисон низ бетӯҳфа намемонанд. Маҳфилро Аловиддин Абдуллоев ва Мастураи Ортиқ ровигӣ мекунанд. Рақамҳои телефон барои тамос 907 50 28 28, 907 59 28 28, 907 79 28 28. Ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. Шаби хуш. Шаби хуш. Бачаҳои ҳаррӯза куҷоянд? Намедонам. Имшаб моро равон карданд. Майлаш, кани гузаред. Майлаш, биё чизҳоямонро гирем. Хуб шудааст, ака. Хуб тоза кунед ҳама ҷоро. Боз гап нашунавем. Зудтар аз пайи кор шавед. Дар дарунем. Хуб, бомбаро гузошта зуд бароед. Омада шуморо мегирем. Майлаш. Ҷаноб, оғои Йилдирай омадааст. Биёяд. Марҳамат. Биё, биё, Йилдирам ҷон, биё, биё. Дар куҷои? Дар ҳамон ҷоям. Фармон додед, омадам. Бисёр хуб кардӣ, туро ёд карда будам. Пас аз ин қадар вақт даъвататон сабаб дорад, албатта. Албатта дорад. Боз ба ту кор дорам. Мисли рӯзҳои пешина. Чӣ хеле ки медонӣ, ин террористонро аз кӯҳу дара пеш кунӣ, ба шаҳр мефароянд. Онҳо ки ба шаҳр фароянд, мо ба онҳо ҳуҷум мекунем. Гӯш мекунам, ҷаноб. Эй, чӣ кор мекунӣ? Лабай. Ба ту намегӯям. Зуд коратонро анҷом дода аз инҷо бароед. Майлаш, ака, соз мекунам, мебароям, нигарон набош. Бародар, ба ман ёрӣ деҳ. Биё равем, зинаро аз поён биёрем. Инҷо биё. Бардор. Ой, ой, чӣ кор мекунед? Ҳайкалро наҷунбонед. Бародар, агар наҷунбонем намешавад. Ширкати мо ба тозагӣ аҳамият медиҳад. Аз ин лоиҳаи аҳмақонае ки имрӯзҳо баромадааст хабар дорӣ, ба фикрам. Шербачаҳоямон каманд, сулҳ нест. Ба ҳамсояҳо ҳам боварӣ нест. Ба ман бошад, на курдҳоро мемонам, на дигарашро. Аҳволамон аз пешина дида бадтар аст. Террористон ба шаҳр фаромаданд, хабар доданд. Дар ҳама ҷойҳо нақшаи хунрезиро кашиданд. Мо худамон як амалиёти махфиро сар кардем. Ба ту бар ин ватандӯст эҳтиёҷ дорем. Ҳамеша дар фармони шумоям. Безавгед мезанам, паронгед мепаронам, фикр ҳам намекунам. Одам ҷамъ карда метавонӣ. Бо мо якҷоя мешавӣ. Камтар маблағ ҳам медиҳем. Ҳоло инҳоро гир ба рафиқона тақсим кун. Баъдтар боқимондаашро медиҳам. Хизмат ба ватан, миллат ҳамеша вазифаи мост. Ба ту барори кор, шербачаи ман. Маро шарманда накун. Паноҳат ба Худо. Тамом кардӣ, Беҳҷат? Тамом кардем, ҷаноб. Ҳозир мебароем. Шербачаи ман, то фардо сабр карда наметавонам. Каме ба ин тараф биё. Ҳукумат истеъфо, аскарон ба майдон. Зудтар меравем. Дар ин ҷо корамон тамом. Мудирам, як хӯрок тайёр кунам? Ҳалво нон. Ҳалвою нон? Ҳа? Не, не, намехоҳам, ташаккур. Шумо ҳам рост мегӯед, мудирам. Ин азоб охир надорад. Хонадор шудед, духтар ҷосус баромад. Падаратонро ёфтед, боз аз даст додед. Чизе ки гӯед, ҳақ доред. Уф. Медонам, дилгир шудед. Он ҳарифон бошанд, дар кӯчаҳо мегарданд. Мисли хайрии нотарс нестанд. Як рӯз не як рӯз онҳоро дастгир карда ба дор мекашед. Лекин дар сари шумо чӣ фикрҳо бошад, мудирам? Охир чиро фикр мекунед, мудирам? Чиҳое ки намегузаранд. Агар медонистӣ. Донистан мехоҳам, мудирам. Сабр кун, саҳар шавад, баъд мебинем. Arkadaşlar, arkadaşlar. Biraz sessiz olun. Бачаҳо, илтимос, дар дарун ғавғо накунед, майлаш? Şuraya da bakalım, tamam mı? Aa, burası çok güzel şey. Бачаҳо, ман ба шумо дар бораи ин асарҳо гуфта будам. Хеле ҳайкали зебо. Бале. Ин асари яке аз ҳайкалтарошони машҳур аст. Ана ба ин расм нигоҳ кун. Хеле зебо. Оё диққат ҷалбкунанда аст? Бале, муаллима, мо ҳамаи ин мусаввараҳоро дар китоб дида будем. Чиро мунтазир мешавем, ҷаноб? Бомбаро тарконем. Саросема нашав. Бояд ба як кас занг занам. Ба кӣ? Йигит. Агар биёяд бомбаро наметарконем? Не, ин қадар заҳмат кашидаамон бефоида мешавад. Метарконем. Ин бомбаро танҳо барои Йигит нагузоштем. Телефони Йигит хомӯш аст. Мудирам, мудирам, хезед. Ашҳаду алла. Бубахш, бубахш, Хайри, бубахш, бубахш, илтимос. Хобатон ин қадар вазнин будааст, мудирам. Ана субҳонаам тайёр. Э, ту шабу рӯз маро ором намегузорӣ. Ба ту гуфтам, ки намехӯрам. Ман меравам. Ба куҷо меравед, мудирам? Мудирам, мудирам, телефонатонро фаромӯш кардед. Хомӯш аст, ба кор намедароред. Хайрӣ, ту чаро ин қадар саволҳои беҳуда медиҳӣ? Бас кун ғамхориятро. Рафтем, меравем. Ба куҷо меравед, мудирам? Ам, майлаш, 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 дигар савол намедиҳам. Шумо ақаллан як имкон диҳед. Хайр, майлаш, либосҳоямро гирифта меоям. Ин телефонро гиру бо Наҷиб сардор гап зан. Ба ӯ бигӯ, ки Йигитро ёфта ба фабрикае, ки дар Гикитхан аст, равон кунад. Хуб шудааст, аммо полис аз телефон ҷоямонро наёбад. Намеёбанд, ғамашро нахӯр. Ту гуфтаамро иҷро кун. Як соат пас агар Йигит дар он ҷо нашавад, бомбаро якҷоя бо кӯдакон метарконем. Аз паси Йигит шуда ҳама зери хун мешавад. Ин гапҳоро бигӯ. Оча, акаи Йигит боз гум шудааст. Чаро наомад? Аз куҷо донам? Кор доштагист. Дада, ба ҷанозаи апай Малика меравед? Агар Йигит ҷасадро нагирад, ба мо намедиҳанд, духтарам. Ӯ бошад парво надорад. Ҳеҷ кас Йигитро хашмгин карда наметавонад. Бале, лекин Йигит барои ӯ шуда ҷонашро ба хатар гузошт. Қариб мемурд. Ман меорам, дада. Марҳамат, дадаҷон. Наҷиб Елмаз. Маро гӯш кун, Наҷиб сардор. Ҳоло мо дар як макони Истанбул, ки пур аз хонандагон аст, бомба гузоштем. Ту кистӣ? Чӣ мехоҳӣ? Барои мо Йигитро ёфта медиҳӣ. Набошад, ҳама зери хун мемонад. Агар Йигит дар байни як соат ба фабрикаи Кагитхона наояд, пас ҳама зери хун мемонанд. Масъули ин бошад Йигит ва туи нобакор мешавӣ. Маро фаҳмидӣ? Маро гӯш кун, саратро мебурам. Як соат, вагарна кӯдакони бегуноҳ мемуранд. Чӣ шуд, сардорам? Мемду, бо ман биё. Боз чӣ шуд, Наҷиб? Сардорам, шуморо ки ин қадар ба хашм овард? Нафаҳмидам, рост гуфт ё шӯхӣ кард. Шахсе телефон кард, гуфт, ки дар салони расмхона бомба гузоштанд, метарконанд бомбаро. Йигитро мехоҳам. Агар наояд, метарконанд. Худоё парвардигор, ана ҳозир қанд зану ёб. Чӣ кор мекунем, сардор? Намедонам. Аввалан Йигитро ёфтан лозим. Аз шаб боз ҷавоб намедиҳад. Иншолло ҳозир ҷавоб медиҳад. Эй Йигит, барои чӣ ҷавоб намедиҳӣ? Шояд телефонашро дар хона фаромӯш кардааст, сардорам. Мемду, ду-се касро ҳамроҳат гир. Йигитро ба фабрикае, ки дар Кагитхона мебошад, даъват кардам. Кане рафта бин, ягон кас ҳаст ё не? Итоат, сардор. Шумо чӣ кор мекунед? Ман бошад кӯшиш мекунам, ки Йигитро ёбам. Майлаш, сардорам. Алло, Отиф, маро хуб гӯш кун. Дарҳол макони Йигитро ёфтан лозим. Мавшои телефонашро ёфта метавонӣ, лекин телефонаш маҳкам аст. Ҳеҷ гап не, сардорам, ним соат пас меёбам. 15 дақиқа вақт дорӣ, Отиф. То омадани ман ҳал кун. А боз касе, ки охирон маротиба ба ман зан зада буд, ӯро ҳам ёб. Итоат. Ин кӣ бошад? Мисли Гилгамел, афташро бин. Йигит, дар куҷо будӣ? Дилам нашуд. Қарор додам ки масъалаи ҷанозаашро ҳал кунем. Барои ҳамин аз хайри хоҳиш кардам ки ба ту занг занад. Фаҳмо. Меравем. Чӣ нигоҳ дорӣ? Маро мегӯӣ. Инро бина, девонаи чӣ? Отиф, чикор кардӣ? Ёфта тавонистӣ? Каме монд, сардорам. Зудтар, зудтар, каме зудтар. Сардорам, шумо сарамро гарон кардед. Рақаме ки шумо гуфтед, ман кофта ёфтам. Омили пешгирӣ кунанда доштааст. Чор ҳашараи дигар ин маконро муайян кардам. Ӯро ёб, йигитро тезтар ёб. Бомбаро метар конам. Бомба? Отиф, тезтар гуфтам, инҷо наметаркад, ту коратро бин. Хел гӯед, охир, сардорам. Лабай. Вақт кам монд, сардор. 10 дақиқаи дигар лозим. Ҳозир меёбем. Бачаҳо айн мешаванд. Шуд, ним соати дигар вақт дорӣ. Отиф, охир зудтар ёб ӯро. Сардорам, шумо маро беҳуш мекунед. Аз барои Худо инқадар зери фишор қарор надиҳед маро. Масъалаи муҳим аст. Ҷони инсонҳо дар хатар аст. Отиф, зудтар ёб. Чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, ӯро ёб. Хуб шудааст, хуб шудааст. Меёбам, сардорам. Меёбам, меёбам. Ба ман деҳ. Барои хӯроки наз ҳамеша вақт ҳаст. Марҳамат. Оҳо, ин ошпаз бисёр бо маҳорат будааст. Бузиша ё гӯсфанд? Омехта аст ба фикрам. Дарунаш гӯшти қима дорад. Ҳа, ҳамин хел. Ба фикрам обҷӯш аст. Гӯш кун, оё гӯшти қимаро ҷӯшонда мешавад? Дар танур кабоб пухтаанд. Вақт ҳам наздик омад. Из каме нӯшиҷон кунем. Шириниҳо тайёранд? Шириниҳо тайёр. Йигит пайдо нашавад ҳам бомбаро метарконем. Ҳама ҷоро метарконем. Қаламфурро ба ман деҳ. Марҳамат. Аммо хуни бисёр мерезад. Боз хуб, донанд ки мо ҷиддӣ ҳастем. Илова ин кори онҳост. Ҷони инсонҳо ба мақоми амният амонат нест. Инро соҳибӣ кунанд. Масъул онҳо ҳастанд. Ку бипурс, ягон кас ба фабрика омад? Алло, ягон кас омадааст? Ҳоло касе наомадааст, акаи Беҳҷат. Бо диққат бошед. Агар ягон воқеа рух диҳад, занг занед. Итоат, ака. Роҳ гард. Бачаҳо, шумо гирду атрофро назорат кунед. Хохон Усмон, шумо бо ман биёед. Зудтар. Майлаш. Бо диққат бошед. Полис омад. Таслим шавед, полис. Таслим шавед, полис. Зудтар рафта бачаҳоро ба ёрӣ даъват кун. Майлаш. Телефон занг зада истодааст. Акаи Беҳҷат, полис ҳамла кард. Чӣ? Чиҳо мегӯӣ? Ду касро куштанд, ака. Силоҳатро партофта таслим шав. Зудтар. Телефонро ба ман деҳ. Дастҳо болои сар. Эй, саги ки ҳастӣ? Бигӯ, саги ки ҳастӣ? Дар куҷо бомбаро гузоштед? Акнун дер шуд, полис, дер шуд. Гап зан, гап зан. Ҳайвон, ӯро гираду ба шуба баред. Ҳал шуд, сардорам, ёфтам. Дар куҷо? Дар қабристон будааст. Офарин, Отиф, шербачаи ман. Ба диққати ҳамагон, ба диққати ҳамагон. Йигит Гундузалпро ки дар қабристон мебошад, дарҳол ба назди ман биёред. Шахсоне дар наздикии ӯ буда, дарҳол ӯро зери назорат гиранд то боздид. Ку ширинро де. Полис ба фабрика ҳамла овардааст. Акнун чӣ кор кунем? Ягон кор мекунем. Фикрашро накун. Ту ҳам гир хӯр. Одамҳоямро куштанд. Бало ба пасашон мурдан гиранд. Зинда монданашон хело хатарнок аст. Кани даҳонатро кушо, кушо, кушо. Ман ба Наҷиб як занг занам. Лабай. Хато кардӣ, сардор. Фабрикаро зери ҳамла қарор додӣ. Маро гӯш кун. Намедонам чӣ ният дорӣ, аммо аз дастам раҳо намеёбӣ. Дарҳол аз ин коратон даст кашед. Бомба метаркад, сардор. Хуб шудааст. 5 дақиқаи дигар муҳлат деҳ. Йигитро ҳозир меёбам. 5 дақиқа мегӯяд. Гӯё ҷои йигитро ёфтааст. Чӣ гӯям? То хӯрдани ширинӣ муҳлат дорад. Ёфтӣ? Хуб, 5 дақиқа, вагарна ҷасадҳоро аз осмон ҷамъ мекунӣ. Майлаш, гуфтам ку меёбам. Инаш намерасид. Ё Худо, сабр деҳ. Сабр омад. Чӣ шуд, бародар? Сардори амният Наҷиб Йилмаз. Фавран моторат лозим. Гирам, майлаш? Марҳамат, гиред. Ин мошини ман. Калид дар болояш. Кушода шин, ман шуморо меёбам. Ту дар вақташ посбони дӯзах будӣ магар, бародар? Ту аз куҷо донистӣ? Охир аз афтат маълум аст. Бисёр гап назан. Ин ширинро дар Уфа дар дукони Солеҳ хӯрӣ кайф мекунӣ. Бисёр болаззат аст. Э, Беҳҷат, вақт шуд, ҳамо хабар надодӣ? Тарконидан ба шумо мезебад. Кани бачаҳо тайёр шавед, ҳозир меравем. Илтимос, боз камтари дигар тамошо кунем. Хуб шудааст, муаллима, меравем. Сардорам, ба хайр аст? Дар инҷо чӣ кор мекунед? Барои чӣ телефонатро намекушоӣ, йигит? Чӣ шуд, сардор? Ягон ҳодисаи нохуш? Бисёр ҳам даҳшатнок. Бомба гузоштанд. Чӣ хел бомба, сардорам? Равшантар фаҳмонед. Занг зада истодааст. Йигитро ёфтам. Аммо дер кардӣ. Ин корро накунед. Инсонҳои бегуноҳро нарасед. Чӣ мушкиле ки доред, бо мо ҳал кунед. Хуб, гӯш кун, сардор. Зуд бошед, зуд бошед, куҷое таркид? Зудтар бароед, бароед. Ҳама омода аст, зуд меравем, меравем. Меравем, бачаҳо, тезтар, тезтар. Мошини оташнишониро ҷеғ занед. Чӣ шуд, сардорам? Бомба гуфтед? Наҷиб сардор, хуб ҳастӣ? Ой, мардум, илтимос, ёрӣ диҳед. Вой, поям, пояка! Ёрӣ таҷилиро ҷеғ занед. Хӯрокро бо фикрам бисёр хӯрдем. Эҳ, худо! Чӣ шуд? Фаромӯш кардам. Бало ба пасаш, баъд равонаш мекунем. Йигитро нагирифтем, ҳоло чӣ кор кунем? Як бомбаи дигар. Ин маротиба дар боғчаи кӯдаконе ки писари йигит аст. Итоат. Йилдирай бо одамҳояш ба ин ҷо ояд, маҳшар мешавад. Курдҳои шумо тайёранд? Тайёранд. Ҳозир рафта дар гӯшҳояшон дурӯғу фиреб мехонам. Мо вазифаи худамонро ҳал кардем. Онҳо худашон маслиҳат кунанд. Агар маслиҳат накунанд. Оғои маъмур, иҷозат диҳед мо ҳам вазифаи худро иҷро кунем. Илтимос, як сония, як сония, илтимос. Тоқат кун. Зуд ёрии таъҷилиро даъват кунед. Ором бош, тоқат кун. Ёрии таъҷилӣ зуд мерасад. Биё, биё, ба навор гир. Тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинед, дар қафои ман дар ин бинои расоӣ таркише ба вуқӯъ омад. Ба мо хабар доданд, ки 8 талаба ба шаҳодат расидааст. Бисёриҳо захмдор шуданд. Ба мо хабар расид, ки ин амалиётро гурӯҳи террористони дохилӣ ба ӯҳда гирифтаанд. Ором бошед, ором бошед. Илтимос, илтимос, як тараф истед, як тараф истед. Бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки мебинед, дар ҷои ҳодиса бисёре аз мардумон ҷамъ шуда эътироз баён мекунанд. Ин ҳодиса зуд паҳн хоҳад шуд. Як аз ба кори бузурге муваффақ шуд. Салом ба ҳама. Хуш омадед. Ҷаноб, маълум ки хуб шудаед. Чӣ хел хуб нашавад? Ба ӯ хушхабар овардед. Аз ин хабар мурдаҳо зинда мешаванд. Табрик мекунам, Пикас бародар. Туро табрик мекунам. Мо вазифаи худро иҷро кардем. Навбати ту, Миник. 2 соат пас дар телевизион баромад хоҳӣ кард. Дар шабакаи профессор Ҳаризол. Ин фурсатро хуб истифода кун. Ҳукуматро хуб пас зан. Бигӯ ки ҷанги шаҳрвандӣ мешавад. Бофтан гир. Ин кори ман аст, ҳозиро. Нигарон набошед. Ҷаноб, ин амалиёт барои мо бисёр манфиат дорад. Бомбае ки дар осорхона гузошта будем ёфтанд, аммо инашро намеёбанд. Боз каллаи йигитро ҳам мегирем. Боз тамоми халқро зидди курдон мехезонем. Сулҳи онҳоро барбод медиҳем. Полис душмани бош! Нисбат полисҳо бад шавед! Гум шавед! Муҳофизат карда наметавонед! Гум шавед! Эҳтиёт кунед, ки аз ин хат нагузарад ва бо диққат ҳама ҷоро тафтиш кунед. Қотилони ватан! Инҳоро бояд ҷазо дод! Онҳоро ба маҳкама бояд кашид! Инҳо чӣ кор мекунанд? Нони миллатро мехоҳанд! Магар ин рӯз... Хуш омадед, бародарон! Хуш омадед! Ақаллан як чой ё қаҳва нӯшида мерафтед. Мо шуморо интизор мешудем. Ин разолатро бинед! Бинед, ин одамҳо фарзандонамонро ба қатл расониданд. Мо маоши шуморо медиҳем. Хеле ором шавем. Ин аҳволро нигаред. Инҷо сари кӯҳ ё пушта нест. Дар инҷо ҳифзу амонӣ ҳаст. Дашҷон, даматро гир, фаҳмиде? Даматро гир. Ором шав, йигит. Бало ба сараш. Ин корро ташкил кардам. Бародарон, ором бошед. Қувваи ин бомба бениҳоят калон мебошад. С4, сардор. Ин аз ҷинсҳои бомбаҳое мебошад, ки террористон истифода мебаранд. Бо иродот аз масофаи дуртар хонданд. Захмбардоштагон аз 20 кас зиёда захмӣ шуданд. Ҳоло бошад онҳоро ба беморхона бурданд. Ягон кас ин ҳодисаро дид ё ин ки шунид? Не, сардор. Ба фикрам пешакӣ бомбаро гузоштанд. Аз масофаи дур тарконданд. Ҷустуҷӯро давом диҳед. Итоат, сардор. Гиря накун, ором бош. Ҳамааш гузашт. Чӣ шуданашро ман нафаҳмидам. Дар берун будам. Ногаҳон таркӣ шуд. Рафиқи наздикам дар дарун буд. Худо раҳматаш кунад. Оё ҳама ин корҳо барои ман шуд, сардор? Бо ту ягон алоқа надорад, йигит. Инҳо хунхӯранд. Эминам, ки боз метарконанд. Маълум аст, ки боз нақшаҳои дигар ҳам доранд. Аммо онҳо маро хостанд. Туро фиреб карда истифода мекунанд. Мо фирефтаи нақшаи онҳо намешавем. Миннатдорам. Худо мадад кунад. Ташаккур, Рано. Шунидам баробар давида омадам. Ҳодисаро гурӯҳи террористон ба ӯҳда гирифтанд. Бале, гуфтам. Ба онҳо нигоҳ кунед. Халқ ба по хестааст. Акнун боз зиёдтар мешавад. Худо накунад, ки онҳо дар кӯча бо якдигар ҷанг кунанд. Ин одамҳо аз тахмини кардагиам ҳам бевиҷдонтар мебошанд. Ҳам разилу беимон. Шояд маро меёфтанд, бомбаро наметарконданд. Ин қадар инсонҳои бегуноҳ. Ба ин манзара мегаред, сардор. Инҳо аз дарранда ҳам гузаронданд. Ин қадар инсон бераҳму разил мешудааст. Ин қадар. Бародар, ватанро муҳофизат карда натавонистед. Мо муҳофизат мекунем. Шумо хоб кунед. Шаҳидон намемиранд, шаҳидон намемиранд, шаҳидон намемиранд, шаҳидон намемиранд. Ба ман гӯш кун, ба ман гӯш кун. Тоирон дар маркази фарҳангии Диҷла мебошанд. Маркази фарҳангии Диҷла? Маркази террористон онҷост. Ана ин фурсат фаро расид. Рафтем, рафиқон. Ба ман нигаред. Шумо чӣ кор кардан мехоҳед? Чӣ кор мекунем? Шумо ҷазои онҳоро надиҳед, мо медиҳем. Мо аз онҳо мепурсем. Дар ҷоят қарор шин. Давлат полис дорад, суду додситон дорад. Ҳисоби пурсидан кори шумо нест. Дидем кори полисҳоро. Дар таги биниямон бомба гузоштанд, онҳо бехабаранд. Рафтем, рафиқон, рафтем. Шаҳидон намемиранд. Онҳоро танҳо нагузоред. Нияташон бад мебошад. Итоат, сардорам. Равед. Ин сафар онҳоро нобуд мекунем. Лавозимотҳоро ҷамъ кардед? Оҳан, труба ва барои задан чанд лавозимоти дигар. Акаи Беҳҷод, маро ҷеғ задед? Кор вайрон шуд, Бисим. Ин душманони давлат дар ҳар куҷо бомба гузошта, гуноҳашонро бори мо курдон мекунанд. То кай аз дасти ин фашистон азоб мекашем? Мо ба аскарони ту эҳтиёҷ дорем. Полис агар ба ин ҷо дарояд, бо сангу чӯб занед, мисли мард истодагарӣ кунед, гӯед ки ин ҷо аз они мост. Итоат, акаи Беҳҷон, нигарон набош. Инро бо бачаҳо тақсим кун. Инаш аз ту. Хато фикр накун, музди корат. Ташаккур, ака. Ман дар ин ҷо намешавам. Фармонро ту медиҳӣ. Фаҳмидӣ? Нигарон набош, ака. Ҳеҷ касро дар омадан намемонед. Мебинем коратро. Лабай. Манзара маъқулат шуд? Пикас. Ҳаргиз ба ман хашм накун. Агар сари вақт пайдо мешудӣ, аз бинии касе хун намеомад. Ба ту нишон медиҳам, Пикас. Моҳҳои дароз чунон шиканҷа мекунам, ки ақлат намегирад. Азобҳое ки дар фикрат намеғунҷад. Як рӯз не, як рӯз ба дастам меафтӣ. Албатта меафтӣ. Ба ту хотиррасон мекунам, ки ҳаққи таҳдид кардани маро надорӣ. Ҳоло хуб гӯш кун. Агар ба пои худат омада таслим нашавӣ, ба ту аз ин бадтар манзараро нишон медиҳам. Гап зан, гап зан, маконатро гап зан. Натарс, ман танҳо меоям, натарс. Маконро бадтар занг зада мегӯям. Чӣ мегӯяд Пикас? Зуд бош, меравем, Собит. Дар роҳ гап мезанем. Фаҳмам. Тайёрӣ? Нигарон набошед, ҳамааш мисли нақшаҳоямон аст. Ним кило бомбаи С4 тамоми биноро ба хок яксон мекунад, кӯдакони даруни биноро ҳам. Боғчаи кӯдакони Атена буданро медонӣ? Сари йигит дар он ҷо. Ба он ҷо мебарӣ инҳоро. Тӯҳфа барои йигит. Ҳамин хел мегӯӣ, касе шубҳа накунад. Майлаш, пас ман меравам. Барори кор. Раҳмат. Ҳам йигит, ҳам фотеҳ. Насли мард Ивен аз решааш хушк мешавад. Маро гӯш кунед, фаромӯш накунед, ҳамаамон соҳиби ҳақ мебошем. Ҳизбамонро бастанд, ҳоло бошад моро аз ин ҷо пеш кардан мехоҳанд. Моро ё ба ҳабс мебаранд, ё ин ки мекушанд. Ҳоло вақти мо расид. Кани маҳорати шуморо бинам. Ҳаргиз полисро ба маҳалламон роҳ намедиҳем. Майлаш? Мо тайёрем. Гир. Офарин. Инаш аз ту. Гир гуфтам. Ман полисро ба санг намезанам. Очаам маро ҷанг мекунад. Очаам чӣ кор дорад? Чӣ, метарсӣ? Не, ман наметарсам. Набошад ин пулро гир. Исмоил. Гир гуфтам. Исмоил, кани инҷо биё. Рафта худатро ба онҳо шарик кардӣ. Доғи ноила шудӣ. Боз кам буд ки навбати ин кӯдакҳо расид, а? Оча, ту чиҳо мегӯӣ? Исмоилро ба ту намедиҳам. Ӯро мисли худат мекунӣ. Ҳар чӣ ки ба сарам ояд, аз пушти ту бар ин тарсончак меояд. Рафтем, бачаҳо. Тезтар, рафтем. Исмоил, ту ба хона даро. Гапи акадро ҳаргиз нагир. Хуб, шумо равед. Ман камтар бозӣ карда меоям. Майлаш? Майлаш, дер накун. Майлаш. Ака, ака, маро интизор шавед, ака, ака. Ана Исмоилам омад, очаашро фиреб додааст. Ана омад. Ака, маро интизор шавед. Чӣ шуд? Ман ҳам меравам, пуламро деҳ. Ақлат ба ҷояш омад? Бо ин пул ба очаам дору мехарам. Полисро мезанӣ, ҳа? Ба худо мезанам. Гириро. Додараки ман, хурдакаки ман, рафтем. Рафтем. Бародарон, ба куҷо меравед? Дарҳол боз Чун рафта шахси бомба гузоштаро ёфт. Истед, истед, ба қафо гардед. Ба хонаҳоятон равед. Ба хонаҳоятон равед, мегӯям. Истед, наравед. Бо диққат бошед. Ба куҷо мераванд ин одамҳо? Ба маркази фарҳангӣ ҳамла мекунанд, сардорам. Дар наздикии маркази фарҳангии Курдон мебошад. Майла, шамо. Дар ин ҷо иғвое ҳаст. Дарҳол қувваҳои мусаллаҳро зиёд кунед. Мо ба он ҷо меравем. Оҳоҳо, сардорам, дар ин ҷо ҳама кор вайрон шудааст ку? Мемдо, роҳ гард, меравем. Зудтар. Ба куҷо? Халқ байни ҳам заду хурд мекунад. Мемдо, роҳ гард. Қумандон, қувваҳои мусаллаҳро занг занед. Чӣ миқдоре ки метавонед ба ин ҷо афсар равон кунед. Итоат, сардорам. Сардорам, ман дар фабрика як шахсро дастгир кардам. Барои пурсиш интизори шумоем. Баъд бо ӯ сару кор мегирем. Тезтар биё. Таваҷҷӯҳ. دروغ. جدیدترین پدیده در سینمای تاجیک. نونتون شکستگی. مردم چی میگویند؟ همش نقص میشد. خورشید جان، عشق چیست؟ Марҳамат. Салом. Инро оғои Игит равон кард. Ҳадия барои мактаб будааст. Ба хотири Малика хонум, чӣ тавре медонед, завҷааш буд. Бале, бале, бисёр ғамгинем. Худо ба ӯ сабри ҷамил диҳад. Ин бозичаҳоро ба хотири ӯ қабул кунед. Оғои Йигит бисёр хушнуд мешавад. Албатта қабул мекунем. Оғои Йигит меҳрубонӣ кардааст. Марҳамат. Бачаҳо, ана бубинед, оғои Йигит бозичаҳои нав равон кардааст. Бачаҳо, ором бошед, ба ҳамаатон мерасад. Ин Фотиҳ писари Йигит аст. Ин қадар ширинак будааст. Инро гир, падарат равон кардааст. Бисёр хурсанд шудам. Кӯдакон хушбахтии моанд. Акнун ба ман иҷозат, бояд равам. Ихтиёри худатон. Ҳатман ба оғои Йигит ташаккури моро расонед. Оғои Пикас, ҳадияҳо дар мактабанд. Бале, чунон ки гуфтед. Ту метавонӣ равӣ, ман дар ин ҷо меистам. Интизори фармон мешавем. Майлаш. Инҳо кӣ бошанд? Фашистон омаданд. Бесим, бесим, фашистон омаданд, фашистон. Ис, бесим. Меравем. Онҳо бисёранд, бесим, беақлӣ накун. Ман чӣ бисёрам? Дар ин лӯсода ҳақорати онҳоро гӯш карда намеистам. Рафте. Бароед, бароед, бачаҳо, бесимро танҳо нагузоред. Ҳама аз паси бесим. Рашид хунда буд. Бесим, ҳам онҳоро, мо ҳам ҳамроҳ мешавем. Марг ба фашистон. لعنتیها، سر диҳед маро. Марг ба фашистон. Сар диҳед мегӯям. Лаънат ба шумо. Лаънат, лаънат. Нест бо Ҷумҳурии Туркия. Занед, занед фашистонро, занед. Меистед ба шумо, занед. Занед. Марказ, инҷо нотинг аст. Онҳо ҳамла оварданд. Мо зери фишор қарор дорем. Марказ, диққат, диққат. Инҷо заду хурд аст. Моро мешунавед, марказ. غلبه میکنیم. زنید، زنید. Разолат, ба ин манзара нигаред. Разолат, бомбҳо метарканд, маҳкумҳо мемиранд, халқ бо якдигар заду хурд мекунанд, ватан пора пора мешавад, расман пора пора мешавад, ба ақл рост намеояд. Полис бошад истода тамошо мекунад, аблаҳона тамошо мекунад. Гурӯҳи террористон бо ин амалиёташон чӣ ҳадаф доранд? Ҳадафашон боз чӣ мешуд? Мо акнун дар кӯҳ пушта не, дар шаҳрҳо муҷодаларо давом медиҳем. Рӯи рост ҷумҳурии бузурги Туркияро ба майдон мехонанд. Ба майдон! Боз ба шумо мегӯям, бидуни ҳамаи қувваҳои аскарӣ ин масъала ҳал намешавад. Бо иҷозати шумо, ҷаноб. Йигит, манам. Дӯсти меҳрубонат Пикас. Ман ба ту дӯстро нишон медиҳам, Расил. Як соат пас дар анбори амбалӣ мешавӣ. Агар ҳамроҳат ягон каси дигар шавад, худат гунаҳгор мешавӣ. Ин маротиба хун бисёртар мерезад. Пешакӣ ба ту гуфта будам. Гӯш кун, Ман чӣ хел боварӣ кунам, ки ту бомбаро наметарконӣ? Дар як рӯз як қурбонӣ бас аст. Танҳо туро мехоҳам. Амале ки ба писагор кардаи ҷазояшро мебинӣ. Баъд як соат меоям. Чӣ мегӯяд Пикас? Нигоҳ дор. Чӣ? Мошинро нигоҳ дор мегӯям. Фаро аз мошин. Чӣ шуд, йигит? Ҳеҷ чизе не. Ту чӣ кор мекунӣ? Модоме ки танҳо маро мехоҳад, ман ҳам танҳо меравам. Медонӣ ки барои ту дом гузоштам. Ҳаёти ман дар баробари ҳаёти чандин бегуноҳон арзише надорад. Ҳоло худатро барои 10 нафар фидо мекунӣ, аммо баъд чӣ? Баъд чӣ мешавад? Бисёр инсонҳо, садҳо, ҳазорҳо инсон мемуранд. Ба ҷои ман дигар игитҳо пайдо мешаванд. Ту ҳастӣ, Наҷиб сардор ҳастанд. Йигит, маро раҳо кун. Йигит! Ҳамааш ба хотири ман шуд. Мефаҳмӣ? Ин қадар бегуноҳон қурбон шуданд. Девонагӣ накун. Ба ту чӣ алоқа дорад? Онҳо хунхӯранд, онҳо золиманд, бас намекунанд. Дастамро кушо зудтар. Мебахшед дӯстам, рафтанам дар кор. Илоҷи дигар надорам. Шояд марги ман монеаи марги чандин касон мешавад. Йигит! Йигит! Вайдом аст! Ором шавед! Ором шавед! Ором бошед, бачаҳо, ором бошед, ҷанҷол накунед. Сардорро бас кунед, бачаҳо, диққат бошед, диққат бошед, ҷанг мепартоянд. Ором бошед, бачаҳо, ором. Набошад чораи шуморо мебинед. Ором бошед. Бас кунед, бачаҳо, бас кунед. Ҷанҷол накунед, ором шавед. Ҷанги ҷанҷолро бас кунед, мегӯям. Бас кунед, ором шавед. Нест бод фашистон, нест бод фашистон. Ором шавед, ором шавед. Хоҳиш мекунам, бас бод фашистон, нест бод фашистон. Марг ба душманон, марг ба қотилон. Онҳоро сар занед. Полис, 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 чаро онҳоро мултақид доред? Онҳо санг мепартоянд. Занед, бачаҳо! Сангро парто, чӣ садаӣ? Ба ту мегӯям, парто! Марг ба фашистон! Ором шудааст. Набошад шумо тасир мекунед. Диққат, шаҳрвандон, ором бошед, шаҳрвандон. Юсуф! Юсуф, Ба дасти сарро надиҳед. Худатро эҳтиёт кун. Наздик нарав, Юсуф. Ором бошед. Майлаш, апай Раъно. Бас кунед, Ба мепарам! онҳо наздик Бас нашав, кунед, Юсуф. мегӯям! Наздик нашав. Бас кунед! Бас кунед, мегӯям! Санг напартоед. Парто, мегӯям! Парто! Ба дасти сар дода нашавед, мардум. Бародарон, Ором шавед. бародарон, ором бошед. Илтимос, ором бошед. Гунду, куҷо шуд қувваҳои мусаллаҳ? Дар роҳ мебошанд, сардорам, дар роҳ. Майлаш, бо диққат бошед. Парто, мегӯям! Ором шавед. Сардорам, хуб ҳастед? Хубам, ҳеҷ гап нест. Тезтар рафиқон, онҳоро ёфта кунед. Нест бод Ором шавед. фашист, нест бод душманон, нест Ором шавед, бод мардум. қотилон. Исмоил? Исмоил, писарам дар куҷоӣ? Писарам, як бор нигоҳ кун, чаро ин қадар талош мекунӣ? Инҳо ба куҷо медаванд? Хола дар пои ҷанг аст. Полисҳо моро латокӯб карданд. Бесим? Исмоил? Онҳо ҳам дар он ҷо буданд. Вой, бар ҳоли ман! Худоё, бар ман ёрӣ деҳ. Ё Парвардигор, аз дасти писарони беақл фақат ҷафо мекашам. Занед, Ором натарсед. бошед. Марг ба шумо, фашистони лаим! Бародарон, хабарнигоронро ҳифз кунед. Шаҳрвандони азиз, ором бошед. Ака, ман меравам. Куҷо Ман меравӣ? полисро зада наметавонам. Пулатро Сангро гир. гир! Сангро гирифта парто! Раис! Парто, мегӯям! Марг ба фашистон! Ба дасти сар дода Марг ба нашавед. фашистон! Хоҳиш Нест бод мекунам аз шумо. фашистон! Нест бод фашистон! Ором бошед. Ором бошед, санг нишон надиҳед. Ороми ҳамаро ҳал кунед. Хоҳиш мекунам аз шумо, ором бошед. Наметавонам. Очам ҷанг мекунад. Ҳамаро ба оромӣ даъват мекунам. Исмоил! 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 Доред, доред ӯро! Бародарон, зудтар! Ака, ту чӣ кор кардӣ? Кӯдаки хурдро куштӣ. Мурод мурданаш беҳ аст. Акнун чӣ кор мекунем? Дарҳол гурехта пинҳон шавед, баъд гап мезанем, баъд. Бародарон, хабарнигоронро ҳифз кунед. Аз инҷо равед, инҷо хатарнок аст. Равед. Юсуф, ту коратро давом деҳ, давом деҳ. Амак, ман санг назадам, маро маҷбур карданд. Ёри таҷилиро ҷеғ занед, зудтар! Ёри таҷилиро даъват кунед, зудтар! Номи ту чӣ? Исмоил. Ором бош, Исмоил, ором бош. Каме сабр кун, сабр кун. Майлаш, амак, сабр мекунам. Тоқат кун. Исмоил! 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 Писарам! Туро чӣ кор кардам? Писари хушрӯякам! Ҷонакам! Исмоиламро қурбон кардам! Исмоил! Ай, писарам! Ай, хушрӯякам! Ай, ҷони модар! Дар ин синни ҷавонӣ шаҳид шудӣ, писарам! Дар ин синни ҷавонӣ ба куҷо рафтӣ? Чаро маро партофтӣ? Писарам! Писарам! Ҷонам! Ҷонам! Фурсат фаро расид. Ишқи Суман ва Меҳроб ошкор мешавад. Рӯзгори пурмоҷарои як ҷавони деҳотӣ, тапиши қалб, ранҷи модар, интизорат мешам, ҷудоӣ ва дидор, баҳори ишқ ва хазони андӯҳ. Арзандатарин роҳ дар филми Меҳроб. Рӯзҳои наздик Ҳамсадо пешниҳод мекунад. Ба таваҷҷӯҳи мухлисони силсилафилмҳои студияи Ҳамсадо, ҳомиён Меҳвари ҳақиқат ва Мисли Юсуф, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки аз фурӯшгоҳҳо дискҳои галограммадорро харидорӣ намоед. Галограмма ҳам дар болопӯш ва ҳам дар рӯи диск насб карда шудааст. Дискҳое ки галограмма надоранд, сифати паст дошта, қалбакӣ мебошанд ва аз рӯи қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон ғайриқонунӣ ҳисобида мешавад. Хариди дискҳои галограммадор барои беҳбудии кори мо ва дар сари вақт дастрас кардани шумо мусоидат мекунад. Аз шумо студияи Ҳамсадо эҳтиромона хоҳиш менамоем, ки агар шумо фурӯши дискҳои қалбакӣ, яъне бегалограммаро дидед, бетарафиро ихтиёр накарда ба ташкилотҳо ё кумитаҳои дахлдор муроҷиат намоед. Студияи Ҳамсадо тақдим мекунад таваҷҷӯҳ бо ду ҳарфи ҷ, ҷоиза ва ҷиҳод. Ҳаҷвнигарони тоҷик аз қабили Ғарибшо компания, Хандин Камон, Шакарханд, Очаи Зика ва Бика, Кайфулло ва Мастулло, Арабшо компания. Ҳамчунин гурӯҳи маҳфилоро дар навъҳои тақлид, суруду саҳнаҳои ҳаҷвӣ ва монолог барои калиди вазн 2107 23 май соати 17 дар толори Кохи Борбад рақобат мекунанд. Дар меҳмонӣ сарояндаҳо низ даъват шуданд. Ғолиб ё соҳиби мошинро мухлисону тамошобинон тариқи овоздиҳии смси дар ҷараёни озмун муайян мекунанд. Илова бар ин, мухлисон низ бетӯҳфа намемонанд. Маҳфилро Аловиддин Абдуллоев ва Мастураи Ортиқ ровигӣ мекунанд. Рақамҳои телефон барои тамос: 907 50 28 28, 907 59 28 28, 907 79 28 28. Ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо.